Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо фармони худ ду шахсияти шинохтаи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон Шодравон Бурҳониддини Раббонӣ ва Аҳмадшоҳи Масъудро пас аз марг бо мукофоти олии давлатии Тоҷикистон ордени Исмоили Сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардонид. гуфта мешавад, ки ин мукофоти олиро раиси ҷумҳур ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон додааст. ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон собиқ президенти Ҷумҳурии Исломии Афғонистон профессор Бурҳониддини Раббонӣ барои мусоидат ва миёнаҷигарӣ ба баргузории музокироти байни тоҷикон дар солҳои 1993 1996 ва саҳми бузург дар раванди истиқроли сулҳ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ордени Исмоили Сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардонида шавад. омадааст дар хабарнома. дар фармони президент дар бораи сарфарозгардонии Аҳмадшоҳи Масъуд низ саҳми ӯ дар раванди истиқроли сулҳи тоҷикон зикр шудааст. қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд барои мусоидат ва миёнаҷигарӣ ба баргузории музокироти байни тоҷикон дар солҳои 1993 1996 ва саҳми бузург дар раванди истиқроли сулҳ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ордени Исмоили Сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардонида шавад.